мардуми тоҷик дар рӯзҳои хос ва идҳои миллӣ ба ҳамдигар китоб тақдим мекарданд, ки имрӯз низ анъанаи мазкур идома дорад. ҳамеша аз ин анъана ба унвони расми шоиста дар кишвари мо истиқбол мешавад ва солҳои охир пешвои миллат бо тақдими китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ба ҳар як хонадон ва инак иқдоми ҳадияи шоҳнома ба мардум ба ин анъанаи хос сабку шеваи ҷаззобе бахшиданд. бо ибтикори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷиҳати дар амал татбиқ намудани нақшаву барномаҳои тарбиявӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳадияи китоб, ки ҳамасола 14 феврал таҷлил карда мешавад, аксияи тарбиявӣ тарғиботии ҳадияи китоб баргузор гардид. дар чорабинии мазкур 250 номгӯи китобҳои гуногун муҳтаво ба омӯзгорону донишҷӯён тақдим карда шуд. дар гӯшаи китобҳои аксияи ҳадияи китоб донишҷӯён васфи аҳамиятоб намуда китобҳои ҷолибу хонданиро ҳадия гирифтанд. қисмати расмии чорабинӣ бо иштироки устодону донишҷӯён дар толори ба номи профессор Шарифҷон Ҳусейнзода доир гардид, ки аз ҷониби намояндагони самти тарбия, устоди факултети филология Мирзо Солеҳов ва ғолиби шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикон Оинаи таърихи миллат Шоира Давлатзода атрофи аҳамияти мутолиаи китоб суҳбат намуданд. аъзоёни маҳфили ровиёни ҷавони донишгоҳ низ дар навбати худ атрофи шаҳомати китоб ашъори адибони гузаштаву имрӯзи тоҷику форсро қироат намуданд. бахши дигари аксияи ҳадияи китоб дар синфхонаи таълимӣ сурат гирифт, ки дар ин раванд ба донишҷӯёни гурӯҳҳои академик китоб тақдим карда шуд. омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳ аз иқдоми мазкур гарм истиқбол гирифтанд. мавриди зикр аст, ки дар асоси нақшаи чорабиниҳои хос ҳамарӯза дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон чорабиниҳои гуногуни илмӣ, оммавӣ ва тарбиявӣ баргузор мегардад. воқеан ҳам шахсоне ки китоб мехонанд ва китоб мутолиа мекунанд шахсоне ҳастанд ки бисёр меҳандӯсту меҳанпараст ҳастанд ва яке аз воситаҳои асосии баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ дар замири дили инсон ва тақвият бахшидани нерӯи зеҳнии онҳо ин мутолиаи ҳамешагии китоб аст.